Салом алейкум, канали Ройгон Авиа бо шумо. Бародарои азиз, имрӯз сухан дар бораи боло рафтани нархи чиптаҳои ҳавопаймоӣ ва дар бораи мобилизатсия. Мобилизатсия гуфта ҳамон нафарои дахл дорад ки хизмат кардаганд дар Федератсияи Россия ва паспорти российский доранд. Яъне паспортои кадомое ки гражданини Россияанд ва хизмат кардаганд дар Федератсияи Россия. Нафарои ки гражданини Тоҷикистонанд, яъне паспорти Тоҷикистон доранд, метавонанд ки мисол баъзур ба ватан баргарданд. Кадом нафарои ки поиска омадагиаш шумо наметавонем парида, яъне шумода мумкин нест. Шумо яъне билета харидорӣ мекунед, то аэропорта меред, шуморо мегардонанд. Поискаро биёранд, дар дастон битиянд, шумо имзо ки мондагӣ бошен. Вақте ки шумо билет мегирен ба дигар давлат сафар карданен, шумо наметавонем биромада аз территорияи Федератсияи Россия. Айни ҳол фақат ҳамун шахсое дахл дорад ки таҷрибаи мисол военӣ доранд ва хизмат кардаганд дар территорияи Федератсияи Россия ва гражданини ҳамин кишваранд. Нархи билетҳо дар моҳи сентябр, яъне якчанд рӯз мондагӣ то охири моҳа, то охири сентябр нархи билетҳо яъне дастрас нест барои мардуми мо. 70,000, 60,000, 50,000 ҳаста, 16,000, баъд 30 числада уже 15,000 нишон додааст. Но бо қимат мешавад. Ва ногуфта намонад ки бародарое ки саҳар занг зада буден, чихеле ки нархои билетҳоро 9,000 гуфтем, 8,000 гуфтем, бародаро моҳи октябрам уже баланд шидеста, баланд бардоштеста. Яъне ҳарчанд ҳамиқа вақт пеш рафтеста, ҳарчанд ҳамиқа нархҳо баланд шидеста. Ва автобусое ки чихеле ки ман шумода муроҷиат карда будам, рӯзи 26 рейс астай ай автовокзали метро Котельники автобус қати ба Тоҷикистон то Қурғонтепара барои харидорӣ кардани билетҳои самолёт ва барои харидорӣ кардани билетҳои автобус. Номерое ки дар болои экран мемонам, фақат ба ҳамин номеро занг мезанед. Канали Ройгон Авиа дар хизмати шумо 24 соат. Чӣ саволое ки мешава комментарияда саволотонро нависед, иншаллоҳи ба ҳадди имкон кӯшиш мекунам даста ҳар як саволи шумо ҷавоб гардонам.